Хуросони кӯҳан, зодгоҳ ва парваришгоҳи забони тоҷикӣ. Хуросони бузург аз азал сарзамини тоҷикон ва тоҷикнажодон буд ва парваришгоҳу ба миёноварандаи забони дарии тоҷикӣ. Забони тоҷикӣ ҳамчун забони илму ирфон. Ана ҳамин забон моро дар ҷисми миллат намоиш медиҳад дар ҷаҳон. Забоне, ки 3000-сола таърихро дар худ гиреҳ мезанад. Ин забони 100, 200 сола не, ин забони хеле қадим, чунки забони хеле пухта. Забони Авестою Шоҳнома ва Рӯдакиву Синои бузург. Дуввумин забони байналмилалӣ буд, ки дар олам мунташир шуд.